Салому алайкум, дӯстон. Чӣ хел мо канали футболро кушода кунем, бародаро? Боз ман ба шумо нишон медиҳам. Аввал код ча мебинем: 11 786 27 500, 11 786 500. Меню медурем, сни бар мерем, ахирон патч навиштагиай, патч менюда медурем. Хоб, дар инҷа чо мекунем, бародаро? Кнопкаи «Добавить» гуфтагиай, «Добавить», ина силх, дар инҷа «Добавить»-а меоем, кнопкаи силх, «Добавить» мекунем. Одами 11 786 буд, 11 786 мемонем, «Подтвердить» мекунем, символ скорость а мемонем 27 502, 27 502. Кнопкаи кабуд қати «Подтвердить» мекунем. Ана, сервис ID да омадем. Сервис ID ятакун мекунем, 0 0 8 мемонем, «Подтвердить», кнопкаи кабуд. Ана, ключ да омадем, ключ, ключ овозе мезанем, бародаро. Ёра зард қатӣ удалить мекунем, аш ключа мезанем: 1 2 3 4 0 0 46 А Б С Д 0 0 78, «Подтвердить», «Окей»-ра меҷиқем. Баъди буд кардан ҳамаашо навиштем, бародар, кнопкаи «Окей»-ра меҷиқем, «Окей». Хел, бародаро, «Окей»-ра меҷиқем. «Окей»-ра ҷиқидем, параллелизация горизонтальный медоем, редактирование мекунем, горизонтальный. Ина, бародаро, ин буд чӣ гуна кушодани канали футбол. Боқӣ дар паноҳ бош.